Ассалому алейкум, дӯстони азиз, ҳаматона солҳои нав қатъи табрик. таҷоимо нехлабшка неста деволсоз кадесия. Дӯстони азиз, да ҳаматон хушиёи зиндагӣ, сиҳати саломатӣ, умри дароз таманно мекунам ва мо имрӯз плани ризашӯӣ дорем. Ва дӯстони азиз, ман мехоҳам шуморо бигӯям ки ҳозиам аксияҳои соли нави дар Фаберлик давом доранд ва агар ки шумо хоҳед ки соҳиби як калон пул шавем ва борои арзон барои хонатон, аз ҷумла айна, собун, полотенца, либос, кроссовки, любой чи да ми чизи Фаберлик каталогаш да ҳастай бихарем ба нархи арзон ва ба 1 рубл соҳиби чизои 3000 рубла 2000 рубла шавед, марҳамат ба Гулрухсор нависен. Иҷода номери Гулрухсора мемонам. Хеле ки медонен, занҳо аллакай бисёрош дар Фаберлик кор мекунанд ва маоши калон мегиранд. Маош ай 70 то 7000 сомонай. Ҳамаш дар дасти худтон. Агар кор кунед, шумо ин маоша дар хона шишта мегиред. Гулрухсор яке аз беҳтарин наставницо аст. Хушрӯ мефаҳмона, регистратсия фаҳмондан ҳамаш бепулай. Метавонед просто бинависен оиди кор, пурсен, маъқул шуд, кор кунем. Ва бовар дорам ки вақте ки шумо дар Гулрухсор оиди кор мефаҳмона, шумода маъқул мешавад. Кор дар Фаберлик духтаро дар ҷӯши хурӯшай ҳолиам давом дора. Касе ки кор накардаген, марҳамат бинависе ва ҳамкорӣ кунед. ман имрӯз чиқар ҳаво хушрӯвай нигоҳ кунед. офтоби дурахшон ку бинем душанбе сити пул дора ё надора. мо қатъи дилафрӯз ирӯз биромадем. ҳозир мебинем. марҳамат, корт ва тақсимномаро гиред. ҷои ираман тариф надора. Надора пул. Пул нест. На, фарвистева шидем. Авария шидай. ҳаворо бинен чӣ қадр хушрӯ. ҳамаи аварияро абсурда дора. мо тарафи ашан рафтестем. қатъи дилафрӯз. канали дилафрӯз дар подписка кунед. ҳоқиво биромадиам. Исол зимистон ҳамешавад чи бало подписчико. ё ки зимистон тамом шуд. шумо чӣ фикр доред дар ҳамин гап? ма шуморо қоқора нишон метавонам. қоқиво биромадиам. Тамом тобистон шуд. бозори зелёни. ашан омадем, мо зеҷа падарка мегирем ва мерем. Ин қандакуро худакӯи ман қаназ мебинам. асо бинай нехалиша. Шура мегирам. дилафрӯз рафт падаркора дидани. Нормальниша мегирем. Ами 7 сомон да болуне. Нормальниямда. Подписчико мо чико кардем? Мо сета инай хеле харидем. Ададруш чизои маъқули дили худмона медозем. Ин чизое ки ба маздан мехӯранд кӯдако. Анам хеле чизо. Неки ҷода падаркои тайёрак ҳастай духтаро. Ина намиқа 50 сум. Друи и ҳамаш қандай. Анаи гудак да қанд чи интересный нест. Мо да друи у хрустяшки медозем. Чупа-чупси бузуча дош, калдой сникерс. Ана ё ҳамаш душ конфетан. Ина и 38 сум. Баъд бо чи ина Россия мадам хали Зайнаб дода буд вайша. Твикс буд, Бинс буд. Ана хали шуд. Ана барои нима фикр мекунем ки мо бояд худмон неш 24 сум да. Фрутелла фақат конфетои фрутелла дорад да душ. Ё ҳамаш при қандай мо коробка хардем аз худмон мекунем. Коробка хири бикри худа. Чизои ба мазаи қанд кӯдакои худмон да неинтересно. Ира ягон занако да бари ки қанд дар рӯи тарелка монанд чой қатъи бизананд. Ира бинед. Қанд куда. ҳар хел астай чанс. Маш хоя ина ҳамаш конфет. Так что нам хеле, мо ина хеле чизако мегирем, дар дури вай меандозем. Она усубра, но сюда коробку. Найдем мо я одам дига да ёрдам кардем. Мо дар душ чипс меандозем. ҳақир сер мекунем, шумо дар нишон медиҳед. Писчико мо зиятаи чипс дохтем дар дури ҳамаш уже ними коробка мо пиршид. Ак тараф шоколад мерем, печенье ам хеле чизо. Дилафрӯз мега ки биё ча суперконтик бидозем. Мега суперконтика нағз мебинанд. Ҳумайро ам нағз мебинанд. Учредители и падарко ҳумайро барои мо суперконтики ду тага надорад? Тага не, яка. Хай суперконтик мегирем.
чизе ки кӯдако бисёр навз мебинанд мармеладай озмо мармелад чупа-чупсам хеле чизои интересни мепартоем шона чупа-чупсои приздорам хеле чизо мармелад гирифтем конти гирифтем вой хеле чупа-чупсам гирифтем чупа-чупсои болаззат ман мегӯмам ки шоколад бояд мо гирем подписчиками без шоколади сникерс маъне надора подарка неки ё продаж не сделала чего бо чи шоколад дозешо милквей и будика намот милквей бде ам дара ҳадигариста ҳозир бо мебинем бо чӣ меёвем фикр кардем ки чокопай майда ча бигирем чизои фачмачилача наҳа падаргоҳи мо қариб пур шуд дӯстони азиз ва чӣ монем кардем ки мишка барни короче монем шона вай чӣ дил биёҷа пулманицои ман ҳама ча дӯст медонам ман мегӯм мандарин монем бо да асосан падарка бояд мандарин дошта бошад дила традитсионно ки бояд падарка мандарин медаша мега йогурт короче сета мандарин гирифтум ана чи там падаркоя вай медозум дилафрӯз мега се помидор бигӣ может кабачки чизои харидаги мо на ка пур шид мандарин намемона хеле маҳкам мешавад инҷош маҳкам мешавад ина падаркои мо пур шуд хушрӯ чизои бад дилмон хеле скадаира дил ҳама чизои даркории болаззат ин чизе кӯдако да интересна ана козиёра меандозум да чӣ да пакет доз и мерем дальше подписчико омадем ош хӯрем гуфтем ош нест инаи лагман хаузда ош вообще набуд нимҷуда ягон чизи ҳалол нест пури одам ба кичи гирифтам биринҷ қатина хали мирғ дилафрӯз KFC компот акн бефарагим биромаде як алам ҷаштим дарафтим заказ кардам ма ош мехостум набуда ош хай мехӯрем биташид соус хардим чӣ нахӯрдӣ картошка қатӣ ба чӣ мехӯрам соуса ҳама ҳамин рӯз погодара таъриф кардастай чӣ ҳавои хушрӯ шида мо қатифаки тумон рафтаистем гуфтем мебарем ёро дар хонаи биби мемонем янгама занг мезанем бия хонаи биби бара падаркоша барои ки мо як гала видео бояд кунем як гала қати дилафрӯз да пеши ёлка барои ки пага 31 уже ёлка пешаш рафта намешавад одами бисёр дирӯз последний шанса подписчико бурдем падаркора додем савғотиёра додем ҳалқум қоқзеса дилафрӯзам ташнае медурем мерве ягон овча мегирем ва мерем пеши ёлкаи майдони Истиқлол чӣ мо то бегаҳа гаштем бефара шидем омадем мерве ана ҳозир ма калапучаи мервера нағз мебинем рӯзои ҷумъа шанбе гирифтам дилафрӯз ходок гирифтам намехӯрам мега ман фақат ов мехӯрам мега пончик лимон чой ин калапуча инҷа мана беҳад мақбулайда болаззатай бо лимонча қати бамаза мегузара ганда бамаза